Хуб, ҳамин тавр, бинандаи азиз, ин рақобат ҳам шурӯъ мегардад. Мануэл Парлати бо ҷудогии сафед аз Италия, бо ҷудогии кабуд бошад Муҳиддин Асадуллоев аз Тоҷикистон. Марҳилаи чаҳор як ниҳоии вазни 73 килограмм аст. Барои паҳлавони мо бисёр имконияти хубест то ба марҳилаи ниманиҳоӣ равад. Вале Парлати бисёр ҳам рақиби пурқувват аст, чун мо қаблан ҳам ишора кардем, дар зергурӯҳе ки Муҳиддин Асадуллоев инҷо ҷойгир аст, яъне зергурӯҳи Б, маҳз ҳамин Парлати аз ҳама пурқувваттар паҳлавонон ба ҳисоб мерафт ва баъдан Матшаев, ки ӯро Муҳиддин Асадуллоев шикаст дод. Мавқеият барои паҳлавони мо ва баяяй, бисёр ҳам инҷо фикри хуб кард, мавқеиятро хуб ишғол кард Муҳиддин Асадуллоев, вале партофташ ба мақсад наздик нашуд, вагарна инҷо метавонист Асадуллоев ки ҳатто ҳадди ақал имтиёзи вазариро соҳиб шавад. Боз аз ҳамон равиш истифода мекунад, вале аллакай Парлати ҳарифро омӯхт. Имтиёзи вазариро кор мекунад инҷо Муҳиддин Асадуллоев ва пешсаф мегардад. Хуб аст, ҳамин равиш ҳоло хуб аст барои Муҳиддин Асадуллоев ва метавонад ки бо ҳамин шева рақобаташро идома диҳад. Вале эҳтиёткориро ҳам бояд пеша кунад, чаро ки Парлати бисёр паҳлавони хавфнок аст ва таҷрибаи хуб ҳам дорад, чаро ки имсол аз Ҷоми Аврупо ба гирифтани нишони нуқра мушарраф гардидааст. Муҳиддин Асадуллоев бошад чемпиони феълии Осиё аст миёни ҷавонон ва ҳамзамон нишони тиллои Ҷоми Осиёро ҳам имсол соҳиб шуда буд. Аз остин доштан барои Асадуллоев ва ӯ боз ҳамон мавқеиятро мехоҳад наздик кунад ва ҳамин гуна ҳаракатро истифода барад. Бештар аз ҳалуки даруна пои худро тоб медиҳад, баъдан ҳаракат мекунад Муҳиддин Асадуллоев, ки паҳлавони Федератсияи Русияро ҳам ҳамин гуна шикаст дод. Мо дар рақобатҳои қаблии Муҳиддин Асадуллоев ҳам ишора карда будем, ки ӯ албатта паҳлавони тасодуфӣ нест. Ӯ аз зинаҳои аввал дар риштаҳои гӯштин тамрин мекард ва аз ҳамин лиҳоз касбияти хубро ҳам аллакай дорад, яъне таҷрибаи кофӣ ҳаст, ки ӯ ҳунарнамоӣ кунад дар чунин мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз. Ва фишори Асадуллоев бештар мешавад. Бубинем, ҳарчанд ӯ як вазари дорад, вале намегузорад, ки ҳариф фаъолтар бошад. Сомон Маҳмадбеков, дӯстони азиз, барои мову шумо нишон дода мешавад, ҷоизадори бозиҳои Олимпии Париж 2024. Ҳоло вақт аст барои тағйир додани натиҷа барои Парлати ва ин навбат ҳам бо усули пуштнокӣ мехост партоф кунад Муҳиддин Асадуллоев, вале ин навбат натавонист. Фотеҳ Маҳмадбеков тавсия медиҳад ба Муҳиддин Асадуллоев, ки чӣ гуна бояд равиши қувваозмоиро идома диҳад. Дигар акнун Муҳиддин Асадуллоев метавонад, ки бештар инҷо бо сар ба замин омад. Парлати бо сар ба замин омад ва шояд инҷо ҳатто имтиёзи вазари ҳам буд, аммо довар мехоҳад наворҳои такрориро инҷо як лаҳза бубинад. ки ҳаракат аз ҷониби кӣ буд, аз ҷониби Парлати ё Муҳиддин Асадуллоев. Бо усули худандоз ё томои наги инҷо мехост партоф кунад Муҳиддин Асадуллоев, вале мураббии Парлати иддао дорад, ки инҷо иппон бар ҷониби шогирди ӯ аст ва муборак бошад, инҷо имтиёз бар ҷониби Муҳиддин Асадуллоев, имтиёзи вазари ва бо ду вазари имтиёзи комили иппонро ба даст меорад Муҳиддин Асадуллоев ва роҳи худро ба марҳилаи ниманиҳоӣ ҳамвор месозад. Воқеан ҳам арзанда буд имрӯз ва тавонист, ки ба марҳилаи ниманиҳоӣ равад Муҳиддин Асадуллоев. Ҳамин ҳолат, ин ҳолати қаблӣ буд. На, ин рақобати Парлати ва Томас Ҳернандес буд, ки як лаҳза барои мо шумо нишон дода шуд. Акнун Муҳиддин Асадуллоев бар муқобили Такеичи Юкеси аз ана ҳамин ҳолатро иддао дошт мураббии Парлати, ки шогирди ӯ фаъол буд ё ки партоф аз ҷониби ӯ буд, вале ҳаракати Муҳиддин Асадуллоев ҳам бисёр ҳам диданӣ буд. Хуб, барои Муҳиддин Асадуллоев акнун